дӯстони азиз, дар аввали видео мехоҳам ба шумо як канали беҳад хубро тавсия кунам. номи ин канал хеле ки мебинед рӯзномаи модари 8 фарзанд мебошад. бале, ин оила 8 фарзандро тарбия мекунад. ҳатман дар омада тамошо кунед ки чӣ хел ино аз одаи 8 фарзанд мебароянд. дар ин канал беҳад видеоҳои хуб, качествашон нақд, видеоҳои бисёр ҳастанд. дар видеоҳошон пухту паз дар бораи зиндагии бо 8 фарзанд ҳаста. ҳатман омада тамошо кунен, лайк монден ва ҳатман обуна шавен. аз номи канали мо салом расонен дӯстони азиз. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. манам ай больница омадам, ҳам хеле больница одамаш бисёр. имрӯз рӯзи сешанбе ки беҳад одам бисёр мен ин больница омадам. чӯта бо ҳама хел маза нест, температура бо дору укол ҳама безибаш гирифтан дар кор барои худам. ҳама хеле бо духтур гуфт ки мерам авай мекунам, мебинам дору уколотон тамом шавад. берун ҳаво салқини хушрӯ, офтобак. дору укол харид рафтан. шавхарам ман дар мошин доштам. температура ва кардагӣ не ки ман худам ҳис намекунам ки температура дорам. чен кардан градус негатив температура баланд вай ҳама хеле ман гӯем вай бо укол мегирем, бо антибиотик. аввали моҳда антибиотик гирифта будам, бо ҳозир бо ҳама хел парацетамол хӯрдан тамом, бо чӣ несондан аёдам биромад ва гулӯя полоскайт кардан дар кор гуфтан тез капелница гуфтам гирам вай кунан пурсидам шудам, гуфтан не мумкин нест капелницаҳо умуман ҳама хел буда ки шири кӯдака талх мекунондай. барои ҳамин гуфтан ки капелница нагирен, фақат ами антибиотик гирен, бо ман рафта шумо мебинам гуфтан. ман гӯя манам хеле ман жемпирка тиштам барои он ки саҳари ҳама хел мегӯм ки температура кардагӣ ҳама хел хунук хӯрдистам. то ҳол ман дар мошин доштам ва офтобида ман ҳама хел бо ито хунук хӯрдистам ҳама таги вай паплин аман вай кати жемпир кати. инҷа нилуфар момош вай нилуфар момоша маҷбур кардан ки классика каша. момош ман ҷуда барои нилуфар классика кашидан. нилуфар дар нашта рақамоша навист. бо инҷа навбати сиёвуш инҷуда сиёвушта кашидистан шитян манам ҷуда нилуфар ай сайдик омаду манда классика кашен гуфт. сиёвуша Фаридун шабине ҷанг. сиёвуша билан специально бо ини апашта кадистай. дӯстони азиз, ман имрӯз як вай канала шумода реклама кардам. ростика ба ин канал ба ман худам дар беҳад маъқул шудак. канали зур, видеоҳошон качествашон беҳад зур ҳаста. ҳозир бо ман шумода як бор нишон метиҳам ай планшет. бовар дорам ки аввали видео дидагӣ ҳастен. ман ссилкаша поёнда мемонам, ҳатман омада вай кунен, обуна шавен. ман ин канал мебошад рӯзномаи модари 8 фарзанд. хеле ки мебинен 8 то фарзанд доранд дар ҳақиқат ва видеоҳои беҳад хуб мекунад. качество асос он ки качествои видеошон беҳад хуб ҳастад, видеоҳошон шавқовар ҳастад. рости гап дӯстони азиз, ман
ҳозир реклама беҳад кам мекунам ва на ҳар каса реклама мекунам. На ҳар касро реклама мекунам барои он хотир ки блогерҳое ҳастанд ки нав сар кардагӣ ҳастанд ва нав канал кушодагӣ ҳастанд, видео беҳад кам доранд ва качествои видеошон низ паст бошад агар ва чӣ хел гӯям бо нав ёд гирифтест. Вақте ки мебинам ва ҳамин хел маълум мешавад ки масалан агар ки ман ин каналро реклама кунам агар бисёр тамошобин намерад, барои он ки канал камбудӣ дорад. Барои ҳамин хотир ман менависам шуна ки камбудии каналтона ислоҳ кунен, видео бисёртар кунен, качествои видеотона хубтар кунен, баъд ҳатман реклама мекунам. ва агар ки ман масалан пули вай одама гираму реклама кунам, вай одам 10та 50та 100та равад, агар ҳатман вай розӣ намешад ва мегӯяд ки кам омадай, умуман просмотр нашудай, ҳамаш ай ҳамин канало ай ҳамин видео вобаста ҳастай ки масалан канали шумо да тамошобин мерад ё ки не, просмотр мешавад ё ки не. Каналҳое ҳастанд ки бе реклама бе ҳичӣ пешрафтагӣ ҳастанд ва каналҳое ҳастанд ки 100 бор реклама мекунанд, ай ҳамин 1000 тамошобин зиёд намешавад ё ки ай 100 тамошобин зиёд намешавад, барои он ки камбудии канал камбудӣ дорад. Бояд ҳамон канал ва видеоҳо да аҳамият додан дар кор, ҳаракат кардан дар кор ки камбудиҳоша ислоҳ кунен, качествоаша хубтару нақстар кунен. Агар реклама ҳам накунен, каналтон пеш мерад дӯстони азиз. Ва рости гап ман ҳам ҳозиро чӣ хел гӯям ай рекламаву ай конкурс кардан гушома кашидагӣ ҳастам, барои он ки чӣ хеле ки гуфтам реклама мекунӣ ва агар ки тамошобин наравад айби мо мешад, на ин ки масалан ки айби видео ё ки айби канал ҳаст ки тамошобин кам омадак. барои ҳамин дӯстони азиз вақте ки канал мекушоен ҳаракат кунен ки аввал ҳамаша нағз хушрӯ масалан ёд гирен, баъд канал кушодан, баъд аллакай осон мешад. Вақте ки ёд мегирен монтаж кардану видео кардану ҳамаш нағз мешад. вақте ки шумо дӯстони азиз блогер мешен, вақте ки видео кардана сар мекунен, дӯстони азиз пеш аз ҳама шумо фикри чӣ хел видео кунама кунен, на ин ки чӣ хел тамошобин ҷамъ кунам, чӣ хел тезтарак пул гирам. Барои он ки агар ки фикри ихелиёша кунену фикри видеое накунен, одамо дақиқа интереси намешад. барои ҳамин хотир аввал фикри видео кардана кунен ва баъд худаш ҳам оста оста одам ҷамъ мешад, яъне тамошобин пайдо мекунен ва ҳам бо пул мегирен насиб иншолло. ҳанам хел дӯстони азиз, ман ҳозир рафта вай чӣ мега очам нав рафтан, имрӯз омада буданд кати вай салмона сараша шуштан, гуворода бастанша ва то ҳол бастанша ва имрӯз очам якте дастша кушодан тамом ҳардушан не неке босёрану хушрӯ хоб нарафтак вай кадем. барои ҳамин ҳозир очам рафтак, ман равам як бор ошхонаи каме ҷамъ кунам, таматои дина кардагӣ ҳам хел дегда истодай ва гуфтам ки холодильник монам шуда. Очам гуфтанд ки бисёри бад шудай, пага банка маҳкам кунака мебиёраму банкада маҳкам карда монем шуда хубтара чем холодильникда, барое ки биёяд бисёрай то ин тамом мешавад ки зимистон мешавад гуфтанд. ва ҳам сиёвуша пагоҳ очам вай мебаранд, медасмотр мебаранд. барои ҳамин ҳанам хел кору боро дӯстони азиз. дору уколое ки ман гирифтам, яъне фурацилин, хонада фурацилин пур будак, бо шавхарам фурацилин гирифтам. ана фирон гирифтам бо як пачка ва мана хели доруи вай цефтриаксон ам хели хаин навакаин тамом айн 10та тамом бо рамашка. ин рамашка кати паласкайс кардан дар кор, гулӯҳоям тамом. сиёвуш шумо чӣ кор кардест? Мана нигоҳ кунен кани. сиёвуш боя бур либосоша алиш кард, барое ки вай тар кардак либосоша ҳамаша хушрӯ рост кун Нилуфар вай кӯпача. Салмон инҷида хулиганӣ кардестай.
چو کردی سیاوش؟ دوستان عزیز همین کتی ولاگ با آخر رسانیم. راستی که به حد سرم در کردیسته دورو هم انا خوردم و وای میکنم اکر موزی ساعت 8 دقیقه هسته جوگوی میپرتایم و دروز میکشم. نیلوفر تو چو کردیستی تاگی وای بردیستی ویا؟ وای آدم که دو قبطه که یا قبطهش نکه تیز که تیز خه سر تا میزنی سیاوش. انا میخوام دوستانی عزیز خیر در پناه خدا باشین. همیشه خودتون احتیاط کنین. خیر گو سیاوش.